дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон бо фаъолияти корхонаи криолит, алюминии фтордор ва кислотаи сулфат шинос шуд. сарвазири Тоҷикистон Қоҳир Расулзодаро директори идоракунандаи корхонаи воҳиди давлатии ширкати алюминии Тоҷик Абдураҳмон Ҳомидзода, инчунин директори тиҷоратӣ ва молия Шералӣ Кабиров ҳамроҳӣ намуданд. дар ин корхонаи азими кимиёвӣ нахуст ба сарвазири мамлакат иқтидору имконоти коргоҳи нави истеҳсолии маводи обсофкунӣ коагулянт ки 2 моҳ пеш мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта буд, муаррифӣ карда шуд. ин маводи кимиёвӣ қаблан аз хориҷи кишвар ворид карда мешуд ва бо ҳидояти бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон истеҳсоли он дар дохили мамлакат роҳандозӣ гардид. таъкид шуд ки солона дар ин коргоҳ ҳудуди 4000 тонна коагулянт ё худ маводи обсофкунӣ истеҳсол карда мешавад. ҳамзамон ба сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода иттилоъ доданд ки бо мақсади таъмини фаъолияти корхонаҳои криолит, алюминии фтордор ва кислотаи сулфат дар ин ҷо аз ангишт истеҳсоли газ низ ба роҳ монда шудааст. зикр шуд ки бо истифода аз технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ дар як соат имконияти истеҳсоли 12000 метри кубик газ мавҷуд аст ва дар оянда ҳаҷми тавлиди ин намуди сӯзишвории алтернативӣ зиёд карда мешавад. ин корхонаи азими кимиёвӣ бо мақсади таъмини эҳтиёҷоти ширкати алюминии Тоҷик бо криолит, алюминии фтордор ва кислотаи сулфат дар асоси коркарди ашёи хоми ватанӣ бунёд гардида, иқтидори солонаи он истеҳсоли 12000 тонна криолит, 18000 тонна алюминии фтордор ва 130000 тонна кислотаи сулфат мебошад. гуфта шуд ки аз маҳсулоти истеҳсолшаванда 80% барои эҳтиёҷоти ширкати алюминии Тоҷик истифода гардида, боқимондаи он содирот карда мешавад. муҳимтар аз ҳама, ҳангоми пурра ба фаъолият оғоз намудани ин корхонаҳои кимиёвӣ, масъалаи бо ашёи хоми зарурӣ таъмин кардани ширкати алюминии Тоҷик асосан ҳаллу фасл мегардад. сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба роҳбарияти вазорати идораҳои дахлдор дастур дод ки фаъолияти пурраи корхона ҳар чӣ зудтар таъмин карда шавад, зеро дар сурати истифодаи иқтидорҳои мавҷуда истеҳсоли маҳсулот зиёд гардида, дар ин замина ҷойҳои нави корӣ таъсис меёбанд. таъкид гардид ки дар мавриди фаъолияти ҳамаҷониба шумораи коргарон дар ин ҷо ба 600 нафар хоҳад расид ва ҳамзамон онҳо барои бозомӯзӣ ва аз худ кардани таҷриба дар бузургтарин ширкатҳои истеҳсолии ҷумҳурии мардумии Чин ба омӯзиш фаро гирифта мешаванд. ёдрас мешавем ки корхонаи бузурги кимиёвӣ дар шафати роҳи оҳани душанбе ёвон қурғонтепа кӯлоб ҷойгир буда, маҳалли ҷойгиршавии он барои аз байн бурдани хароҷоти зиёдатӣ аз ҷумла интиқол додани ашёи хом ва маҳсулоти тайёр ба сом мувофиқ аст.